فروخی نعمت ابرکا کاکا در زندگی ما دخالت نکن. من خدمت خدا میدونم چیکار کنم. тамошобини азиз, пеш аз тамошо хоҳиш месозам дар канал обуна шав. зиндагӣ мафҳуми мушкил будааст. ин ҷаҳонро марг ҳосил будааст. умр кӯтаҳ қасрсозӣ мекунанд, зиндагӣ аз баҳри манзил будааст. бародарони азиз, дар зиндагӣ коре кунед ки бо ҳамсари худ созиш созед. сохтани зиндагӣ ба дараҷае душвор аст ки ҳамарӯза ғам, ранҷ, озурдаҳолӣ ба шумо меорад. локин вайрон кардани зиндагӣ ду карат-ду аст. аз ин хотир бо ҳамсари худ ҳамчун дӯст зиндагӣ кунед. тамошои хушнасибатон бод. تو نمیفهمی؟ من 10 بار تو را گفتم نکن کارا. 10 بار گفتم تو نکن من کارا. بیدار شدی من گفتم آخی 10 بار چی گفته استم. ба кулли модарону хоҳарону бонувани хонашине ки ҷойи кор надорам мерасонем. шуморо рақамҳое ки дар зер гузоштаем ба кор даъват мекунад. музди маоши шумо аз 2000 сомонӣ то 10,000 сомонӣ. ягон ҷои фанду фребаш нест. танҳо кор кардан дар кор аст. ба худ бовар кардан дар кор аст. инчунин донистани ягон забони хориҷӣ нақш надорад. дарҳол ба рақамҳои дар зер буда нависед, соҳиби ҷои кор гардед. аянга тенҷи аз зордор гиря дорӣ? ҳаво тенҷи акаҷон. аниқ? ҳаво тенҷи. ҳайзик нашав. зиндагӣ ҳамин аст. пастии баландӣ дорад. боз мегзарад. лек ба фикрам Бадриддин задад, а? Не ака. бози ман рафта ҳамроҳи гам мезанам. Ака. Бадриддин? Абарка. Ака, чикор кардеси? навямо шуд оиладорита. ҳар рӯз вағар, чағар, зану фурор, доду бедодӣ. ту ақл дорӣ? ақл дорӣ? гӯш ка ака, ман ранги ту занкалон нестам. гап сари занкалонӣ намеравад. 10 сол шуд оиладори мана. ин маънои онро надорад вақте ки ман занамро намезанам занкалон бошам. фаромӯш накун. ҳар кор аз мард вобастагӣ дорад. ба задани ту чӣ натиҷа ҳосил мешавад ба ин девонагия? гӯш ка ака, дар зиндагии ман дахолат накун. ман хидмат қилдор медонам чикор кунам ака. ақл дорӣ? медонӣ чӣ кор кунӣ? шин инҷо. Бадриддин, медонӣ барои чӣ имрӯз падарамон ҷудо зиндагӣ мекунад, модарамон ҷудо зиндагӣ мекунад? сабабаш ҳамин аст ки замони кӯдакиамон ҳардуи мо шоҳид ҳастем ки падарам модарамонро мезад. ояндаи ту низ ҳамин мешавад. ҳамон азоби кӯдакиамон бас ҳамон нест. ҳар вақте ки падарам модарамонро мезад, мехистӣ мегуфтӣ мерам халос мекунам, иҷоза намедиҳам ки занад.
کو حسی مردیگری کودکیت وقتو که کلان شدی فراموش کردی و یک چیز رو فراموش نکن بدرودی آن همین زنی تو هم دختری کسی هست که دلش می سوزد برایش خواهری کسی هست که دلش می سوزد برایش و از همه مهمش مادری فرزندی تو هست که دلی فرزندی تو هم می سوزد برایش